Assalomu alaykum va rahmatulloh. Bir diğer barodaron. Chaqala ki ma медонем дар Южный Корея har xil корҳо ҳастанд ки стройка ва заводҳо ва дигар корҳо. Ба ҳамин хотир хостем як навор пешкаши шумо гардонем аз даруни стройка, яъне ки ҳамин ҷое ки шумо мебинед як стройка, як завод бояд соз карда шавад. Нав сар шудаги бигем на кандестан замин ноша, ҳар кас ба кори худаш. Кори мо гӯем разна рабочий. Масалан наминҷа наминатонук мекунем. Анҷа арматура аст, арматура мисола дрил мепартем ё пенопласт меган, чӣ меган, хафа короче. Ҳавая бигем хилас вай кор мефармам да, ҳар вай соати кори мо аз 7:30 то 4:30, як соат обед. Инҷа бошад офисҳо ва ҷои бигем вай контейнерҳо, инохай якумаш полни офис, компютер, тамоми чизои кор мекаги проработчонан. Дигимаш аймод ҷои обу дигар чизо, сеюмш маҳкамаи ба фикрам инструментоан. Хулас мо инҷа бетон кардагим, по меган, ам помора мо кандем то ҳозир як 3-4 рӯз шуд кор кардаистем. Зебо мебинем. Мана бояд ирӯз бетон биёя. Системаи кори ино рости кама как дигара гӯем мешава. Системаи кори ино ман расидам кор кардаги иҷодам кама как дигара, кама как фарқ мекунад. Насчёт инструментов, насчёт рошон кама как дигар, ёки расидам мумкин бошад ман зиндаги не ба фикри худам набинед. Иҷа бояд бетон бурезам полни, хафакои 10 сантиметра полни задан, клёнка короче. Чикор мекунам, болоям бетон мерезам, баъд армируд мекунам. Хилас оли устша намедонам. Инҷа тамоми чизо масалан ки нами кор растай стройка чиқала ки мо медонем хубтар аст на плюс шам ай заводу ай дигар корҳое ки мисол бо фартошон фарқ доранд. Шукри худо дар ҳамин ба мо пул метиҳад. Ҳамин вақти карантине ки дар дигар дар Россия ва дар дигар давлатҳо чиқала ки мо медонем карантин аст, яъне ки кор нест. Алҳамдулиллаҳ мо дар кора ягон мушкилӣ нест. хеле ки дидаисте ҳама пай кор бори худаш ҳама вақта ҳар рӯза кор кардан мегирад. морам бошад амахел рӯзи кори мо нами корое ки гуфтем ҳама вақта қатъи курси доллар қатъи гӯем $100 да, зиёдтарак ам аст, камтарак не. $110 хеле. Кори мо промоя роша гӯем без посредника, яъне ки без самушел. Мо ҳам тоҷикем ки омадем дига вай мекунем, кӯшиш мекунем ки корора кам беш гапзание ки ёд гирифтем, кӯшиш мекунем корора промой кунем. Промой дар мо хубиш дар чия, масалан $10, $15, $20 ки арбайт самушел комиссия мекуна, ҳамра намекуна, хидмон наметия. Масалан мо дар арбайт мерафтем, мумкин $100 ёки $90 медод, аҳози хел мисол $110-120 мумкин, ёки хай ҳама хел да примерно. яъне ки ба ҳамон хотир чиқала ки ман дар як видеом гуфта будам, агар мо забона хонем, мисол забона омӯзем, ҳаракат кунем, чӣ меган, ҳар рӯз ба мо фоидаовар аст забон донистани мо, на кам аз $10 ё $20. яъне ки мақсади ман ана ҳамин буд ки мо забона ки донистем, мақсади корора гирифта промой ба прораб ёки промой ба хазаин ҳамон кор договориться мекунӣ, то қадри имкон мегирӣ кор кардан мегирӣ. ба ҳамин хотир кадом бародарое ки омадед ёки омаданӣ ҳастед, кӯшиш кунед рӯзои бекория кама как забон омӯзед, як китоб хонед, як чизое ки фоида биёрад. баъдан амихел ба мисли моҳо мисол $90, $80, $70 корро мекунед, корора меқапӣ, хали стройкара бо арзонтар қиматар кор мекунед.
оземи $100 $110 мегам озирам арзонтар ая ки ба ҳар ҳол дар ин вақт шукр мекунем вагарна бо забоно хуб медонистем бо ҳам ба дараҷаи оли хубтар мумкин мешуд ки $130-140 мекардем ин пула яъне ки бо чӣ хеле ки бозорда савдо мекунем ки ҳамин хелда асоби кор бояд договориться мекарди ягони сӯсе ой мекарди ин фирма китайсон мо арматурда кор надорем мо арматурда кор надорем пашти арматуру корҳои вазнинтарша имо чон мекунем кори мо фақат ин хафакора кашида ҳамҷада партофтан ягон вай аст да арматури ино китайсо кор мекунам он габон хулас як навори кӯтоҳе буд аз Южной Корея ба бародарое ки интерес доштан чӣ кора стройка чӣ хеле ки гуфтем ҷа мошинмон мондагӣ хаки мо худмон ба мошин меоем қати як бародари ӯзбеке меҷада мошин ки дошт хулас якум рӯз қатимон ки буд авай қати омада кор кардасем ду бародари худмон ам бу тоҷико ана 4 кас будем рӯз 2 кас гуфтагӣ одам камтар лозим 2 кас омадем завод мешавад намедонам чи як корхона мешавад ин буд як видеообзори майдаак аз муҳоҷирони тоҷик дар Южной Корея Тайсон